ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азиё хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ собиқ ном кӯйбеш дар хонадони ҳоҷи муродалӣ хоб партияи нав говҳои гусаладори ҷӯшо, говҳои зур адборни, яъне говҳои яккачин омадагӣ аст бародаро. ҳозир дар давоми видео бо ҳамроҳии ҳоҷӣ маълумоти ҳар яктаи ҳамин молора гап мезанем. ҷӯшидан, рагаштанош, аҳлиш, дандон, нархш, ҳама чиша ҳатман гап мезанем. шумо навора то охир тамошо кунед. хушру молоро дида маслиҳати хуб карда харидори амир шуда баъдан занг бизанем бародаро. рақаморо мемонед, телефон, WhatsApp 24/7 кор мекунад. кадом гове ки маъқул мешавад шумода скриншот карда WhatsApp ҳоҷиро мепартоед, савдоша кардан мегирем. видеоҳои мо маъқул кишед, баъдан лайкҳоро монед. ин наворо ҳатман ба касоне ки гови гусаладори хуб кофта гаштаян ҳавоёда роӣ кунед навора. хоб касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шида монед. ҳамки наворҳои фоиданок меброяд. дастгир аёд наброяд бародаро. набошам мо наворо сар мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарони азиз, неҷада мо як 9 сармола ба фурӯш гузоштем. ҳамаш молои гарантии. ана ягон таш агар яке гуфта намеша, ягон рафта ягон камди брод, ягон шата зад, ягон характерш алиш кар вазврат қабул доранд. Дар давоми 3-4 рӯз. Дахеш я мо пас 20 рӯз пас занг мезана, гови хел, гусолаи хел гуфта гап мезана. Дар давоми 3-4 рӯз. Ва кадом гове ки ана маъқул шуд, скриншот кардам дар WhatsApp мо да партия, мо эсен нақша гап мезанем. Нархош деҷа гап мезанем, мақсад ки бо нархи мешидагиша савдоша гап мезанем. Муомилаша гап мезанем. хоб навоша ана ин гови гусаладори гови якум сар мекунем. Аки горо мо проверка карагем, ҳозираш да камбудӣ надоранд, ки рафта да хуле мардаги ки камбудӣ брова вазврат қабул ҳаст. гап нест ҳоҷӣ. хоб навоша ай ҳамин гов маълумотиро сар мекунем. гусалаш мода буд. азамҷон шогирди нав меҷӯша худоха. хуҷӯш азамҷон. ҷӯшиданоша хушру аҳамияте мебаро чойсоша пештар беҳад осонҷӯш. сатита пештар бум азамҷон. бася кифоя ки вақт рафта иста успед намекунем. детаи қафош ҳар чорча мақсад ҳама ин моло ҳар чор чучушон кор мекуна, аҳлишон аҳла биги дандоншон нишон тесраза. ай дандоноша шид қабул. Я раҳмгард. Аки чандумзо будан ёрам дандонашона кӯй мекунем ки он мардо худиш хулоса мекуна. Барои анихиёра ман намедонам. ёрам мо ҳамаша харида меёрем, буғуз меёрем, баъзанша мезонем, баъзанша зоидагӣ меёрем. қабул ҳоҷӣ. хоб ана рагаштаноша бародаро ай қафо бинен ҳозир айбар мебинем хушру карда. хоб ина рафтем айбараш. рагаштаношам дидем. нарх навош ягон ташкати яҷоя ё тоқа? Не, тоқа алло. тоқа. Банд тамом. нархшам нишон гавзана техшуру. ана Я сати дроз ки банд шад. гусалачашам. Бар гусалачаша.
21000 нархш мамурҷон. 21000 сомонӣ муомила доставка. Бале. Чит гап нест. Муомила дорад, кам тарак муомила мекунем, бо доставка мекунем. Вон акнун мегзарем гови рақами 2. И гова бозикини шол тамошо кун. Яке барои гусолаш пеша мехезонад. Бар алов ки ба. Гусалаш нарай модаира. Вода. Гусалаш? Не нар будай. Нара, буқача. Буқачадор бошай на. Хачадо. Буқачадор пурсидагиҳо ҳаракат кунед. Чӯ бу биами аниқ нара? Шикил гусоларам бисёр дига намедонем. Мода ҳай? Мода будай. Мода я? Ё, Тамом, бахшиш мода. зиёд. Мода будай. Қабул. Ҳозир улум мекуна бо мебинем. Шид. Биги уси бикаш ки Шариф ҷон. Мана бародаро ҷӯшиданоша мебинем. Дутаи пеш. Шид қабул дутаи дига шавад. Бо дутаи уси гиёша. Мана бародаро ҳар чорчиш сад фоида проверка кардагия бо барои видео осонҷӯшишам аҳамият диҳем. Дандон шои бикун. Манаи дандонош. Шид қабул. Шид бё. Гусолаш. Раҳ бигарам. Гаштаношам бинем бародаро. Бу бар бандаш. Бигардон гусолаш биё, қати гусолаш биё ки намеоя. Қати гусолаш биёр бу бандаш ба гусолаша мебарӣ. Бу бан гова. Гови чақонак. Нархша гап мезанем? 23,5 23,5 сомонӣ бародаро. Бале. Я чиша мезгарем бо доставканам мекунам. И рақами 2, гови рақами 2 аст. Вақту мегзарем гови рақами 3. Ҳозир гусалаша меёра бо мебинем. Гови рақами 3 гусалаш мода будааст. Ҳозир анаи улум карданоша мебинем, баъд ҷӯшиданша. Хоб, гусолаш модаишам ба киданош. Анаи ҷӯшиданаш бародаро. Дутаи пеш, ина осонҷӯши аҳамият кунед, чӣ қадр зура. Бу ваёш азамҷон, басе. Молодец. Биё бас я. Шид қабул. Аҳлак. Дандон хобине дандонш. Шид тамом, қабул. Маша парса пуштиш. Анаи гаштаноша бародаро. Парса маша. Найс. Хошу аҳамият дем. Гусалаша мода гуфтем, а? Гусолашаш мода. Тох биё. Бардон гусолаша қарам. Нав зиндагиша. Шид бубандаш кишфия. Остаги ҷои та назана. Шубан. Уста. Дӯстони азиз, нарх навош сета яҷояб даст. Ҳозир ҳар сеша маълумотоша метем, баъд нархоша гап мезанем. Гови рақами 4, гови базебак зар. Гусалаш ала буда. Нараи мода гусалаш? Нара. Нар гусалаш, буқача. Гусолаш буқача. Касида буқачадор дар корои мана ҳаракат кунед. Бес мемака худшад ки. Гови рақами 3, 4, 5 яъне нархи яҷоя мешава. Биё басша. Бу ҷӯшки азамҷон тисе. Анаи ҷӯшиданош дутаи пеш. Бо ваёша. Бо ина дутаи қафошта мегзарам. ин азамҷон шогирди нава якҳоли. Нав шогирд ёд мегира худо хоҳад гӯши. Шид тамом. Ҳар чорша бибина, оз дандоноша мебинам. Дандонша. Шид қабул. Бира. Анаи рагаштанош баро. Бинед чӣ қадр гови базеба. Мошулла я. Шид бубандаш. Бубандаш тамом. Го бубанд.
мегзарем ба гови рақами 5. ана ира гусалаша бинем бародар, чӣ гусалаи бақуввати хушрӯ дорад. Машаллоҳ. Мода будааст, ҳуножинча. Иншоалло гови халол мешавад. Най ҷӯшиданош гусала дар пеш, говашка қапидаги нест, не дитаи пешшай. Исонҷи чӣ аҳамият не чӣ? Яки азамбо равшади. Бас себо ваюша. Биё бас. Бас я дандон шуд. Анай дандоношай бародар. Шит қабул. Анай гусала чӣ шаб не чӣ? Бақуввати хушрӯ гови зур меша иншоалло. Рафтем рагаштанош гови рақами 5. Бра. мо маъмулан ширушуно гап намезанем. вале ҳар одам ҳар хел тарбия мекунад. Бале. ҳамун шир шабур мардак худаш тарбия ки кард ба шир мекунад. мо ширда гарантиям наметием. каседа ки маъқулае ҳам хеле условия қатӣ бигира. каседа маъқул аст илтимос гапҳои зиёдӣ гап назанед. ана намефурад наги охи маъқул нестай. шикли худо мардум гирифтестай. охи як хелш мебара ка намета намета маъмурҷон. шириш ана қа гуфти ана қа будай ана хейхам гап зиёдӣ гапшор нестай. Сета як нарх гуфта буд. Сета як нарх. Хо, ҳар чиз 25000 муомила камтар була дастам фарам дора. ҳоҷи ён кас бурая ки ҳар сеша як ҷоя бигирам. Муомилаша назм. Шидага одам биром вард ки 5 таго ома як ҷоя омад гирӣ. Шед гап нест. Мастай хеле. Бародар ина Чанд ма. вақт мо видео накарда будем, маъмулҷон сабаб ин буд ки заказ бисёр шид, ами гоҳи омадаги WhatsApp хати сиёнка кардем партем, савдошта рафтан гирифт. Гап нест. Савдошта рафтан гирифт. Дигар ба YouTube ҳам нарасидем. Мана бародаро. Ҳар сешам нархш як хел нархай. Касе як ҷоя бигира бо муомилаш хубтар мешавад. Бо мегзарем ба гови 6. Гови рақами 6. Рақами чанд шид? 6 шида. Ҳо. Гусалаша бин ку нарай мода. Нараи. Гусалаш нар. Бача будааст. бале чиқои буқачадор мана марҳамат. Чашам хел базебак. Оли нофош ғалтидаги нест. Навзойда. Хуш омадед. Анаи ҷӯшиданош Карпат. Осон ҷӯшиша бинем бародаро. Бова ёш Шир азам мереза. Детаи дигаш бо. Осон ҷӯшиша аҳамият тема. Шид қабул. Бас я. Бас я дандон шои кини. Анаи дандоношай. Дандон. Шид қабул. Мерафтем рагаштанош. Вале чиқои Карпат на марҳамат. Карпати буқачадор. Оҳу ай оҳу. Навзойдаги оли акам. Ҳам гусалаш як бор замин намонда. Гусалаш бу. Хушрӯ бина. Бина рохчаш хушрӯ гусалаш. Гусалаш. Базеби хушрӯ. Пеш бигида гусалаша пеш. Навзойдаги. Бас ҳаме. Бубар. Бубар. Нархш тоқа ё ягон Ҳо не ташкил тоқай. Тоқа ё. Ҳо 27000. 27000 сомонӣ муомила дора, дастафка дора бародар. Бале. Мегзарем ба гови Модар. рақами 7. Шам гови базеб гови зур Карпат. Гусалаш абин нар буда мода. Шам Карпат мода. Мода я гусалаш мода. Ака ҷӯшиданоша мебинем бародарон. Детаи пеш чочоша маҳмият чиқел дарозӣ. Базеби хушрӯ. Бас я азам бу ва ёш. Чорчи як хела дорам. Бас я биё. Шид қабул. Биё дан. Анаи дандонош. Шеш. Шид қабул. Чочоша маҳмият чиқел базеби хушрӯ дорад. Бра ҳамс дар рӯза бра. Мана рагаштанош як бора. Хати гусолаш. Бра. На Карпат. Рафтем ина.
یا دو تا یا نرخم دوتا یا نه پرنگی کارپت دبار شد که من خاطر هر چی یا نرخ بشم روزی باشم معلومات شگرد значит ҳафтуму ҳаштум я нарх мешава آها маълумоти ҳардушро метем баъд нархашро гап обгови рақами 8 гусалаша бин قچا қачан پوتر мана марҳамат карпати буқачадор вале нохуш ғалтидагӣ نه нест نه دو روزه سه روزه дурӯза се рӯза хуб ана акнун ҷӯшидануша мебинем ана машоалло буда и вообще ماشاءالله های بابایش شش дутаи қафош ها بیا بس شیخ خیلی از بابا. همجا هم ناشاگرده ولی یاد میگیره خدا خدا دندون شوی که мана чӯшихия бинем шай бародаро мана марҳамат шикамо рагаштануша мебинем های нарафтем ӯ ай қафош бинем оз ай баршам мегирем хушрӯ карда ماشاءالله карпати биқачадор نکیم شیشه بسیار تعریف میکنم بسیار گفته میشه ёро дутая нарх гуфтема ҳафтуму ҳаштум ҳафтуму ҳаштум بله بله هفته باشه нарх шоҷи هر دیشه 30,000 ҳардаш 30,000 ана باید چی میگذاره муомила дора дастафка дора муомилаш камтара карда ҳардушам гӯи бақуввати карпат хуб мегзарем ба гӯи нӯҳум гӯи рақами 9 гусалаш мода гусалаи бақувват дора алла чорнапёстр ана бародаро ҷӯшиданашро мебинем чорнапёстра иншолло ки гӯи серширай мана бародаро дутаи пеш ماشاءالله های باید شو بروش ма аи пара мегирам бинем бародаро نزدیک باید نشه بس شه بس شه راه بگردم чӯшух шу аҳамияти دندون شو دندون شو شو راه می‌بینی. بگردم ай дандонушай бародаро بیا ши راه қабул بگردم мерафтем рагаштануш ба ишкои чорнапёстр мана ба қабчина чорнапёстраи сершир иншолло гусалашам бақувват استا شریف جان استا ماشاءالله بده یا гусалаша аҳамият кем бародаро شیش هم نغزه مناسب نکسی میگیره ҳоҷи нархаш 35,000 5000 сомонӣ муомила дастафта дора марҳамат хоб дӯстони азиз меҳтагоам маълумоташа додем кадомеда кадом гӯи маъқул шид ҳатман скриншот карда роӣ мекунед ای کی جان савдоша карда мегирем محمد جان нияташ این фурӯда کرکو. гусалаш ҳоҷи як гуфтанӣ дорӣ به کسی میگیره خدا نصیبش کنه پروردگار کریم خونش پویگاه شوه کامیاب موفق شوه انا دخل دعای نیک میکنه که ما هم خیلی کارمون بردمون رفتن بگیرن иншолло الحمدلله دعای نیک همین برادران که ما شکری خدا روز بروز پیشروی هست انا کفاروی نبیدیم رحمت دعا برادرانی که ما دستگیری میکنن гап нест رحمت برادران غریب اما اکثر برادران غریب به موقع مورا میگیرن برادرانی که در وطن خودشون میرن بزرگ میگیرن айҷам мегира иншолло کم ایده مثلا میگیرن میگیرن کم انشالله. مردکایی که در غریبی هن خدا نگهبانشون باشه او اون گوی خوب میپرسه گوی خوب برخورد اما اکثر همو میگیرن خدا نگهبانشون باشه پروردگار гап нест хоб дӯстони азиз ба диққататон раҳмат ҳамада барори кор саломат бошед ба канал ҳатман обуна шуда монед ҳам хеле видеоҳои
фойданок меброя.